Saat 4:17 шавона сарши кудаки майдам гирифтем калонша шавҳарим қати биромадем лифт худай худ ғалтидаем тоҷико чанд гурӯҳ тақсим шудан омадан ина ёрдам ҷам ҷои ёрдам айнаи мардум ина ёрдам кабиса миёрӣ. шумо аз моҳиҳои нолозим ранҷ мекашед ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Эпидемияумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, хунукгирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, самюнван барои шахсоне ки иштиён надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. Ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. Барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Allah'ım yardımcısı ol ya Rabbi. Gel abi gel. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Abi yavaş yavaş yavaş. Allah. Daha var mı abi? Daha var mı? Yavaş yavaş. Çekin. Çekin. Var. Acı ver, acı onu ver. Ver çantayı ver. автобусҳоро давлат додагиай автобусҳо дар дуруношон мисол гарм мешаванд. ман дар шаҳри Газиантеп дар Турсия зиндагӣ мекунам. Саати 4:17 шавона сарши кудаки майдам гирифтем калонша шавҳарим қати биромадем лифт худай худ ғалтидаем ай се бал саршида гапа якия бура потом начало всё рушить. саимошона да бидем ранге ки дар говра меҷумонанд ҳами хешидем моапа хони кудако шкаф ҳамаи чи ғалтид чапа шид спальни чапа нашида мо биромадем 1 дақиқаи 58 сония давом кард. аз давлат омадан мисол ёрдам кадан одеяла авқоти гарм ҳамаи чи ёрдам мекунанд. фақат ҳаво хунукай барф борон тамоман баст накардак 2 рӯз. дар берин зиндагӣ кардастем раҳо маҳкама бензинода ва я очирата бензин гирифта наметонем. бинои мо состарай барои чи бинои мо камтар бинои навай замонавӣ бигем биное ки набуд камтар чихе бугум 20 сола 15 сола намондагӣ аяпа на ки дуруни хона дуромадан метарсем мисол намедонем чӣ гап меша ҳар 2 минут пас заминҷимӣ шидааста. наки шукронаи худованд созем мо оилам соза ягон зарар надидем мо зарар надидем на ки дар шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам Газиантеп беғарзи ма 5-7 оилаи тоҷико ҳастанд ва ё қати ма дар тамосум гап мезанам ватсап ба воситаи ватсап созанд оилаҳошон соза ягон зарар дидагӣ нестанд. последний раз гап мезанам масалан балки хеш тавору мебинам мумкин ягон чӣ гуфта наметонем. соли гузашта измирда 4 рӯз заминҷунбӣ шид. дар 4 рӯз бисёр одамо мурданд бисёр одамо ҷонкайбос шуд
ما سهر برنیسه رفتیم اینجا ده برای کودکای برنیسه بردیم و یاردمی یکونده درآمدگاه محکم با چشمام دیدیم چند تا وای آوردن چورنمی شوک آوردن. سلام علیکم پاریزده اینجا استانبول اینا اومده اینا نفتی باشه توجیکا چند گروه تقسیم شدن اومده اینا یاردم اینجا هم جای یاردم اینا مردم اینا یاردم کبیستم میاری همجا پاکت تمت میبرن یو اینجا حوض به حد آدم بسیار بود نه همی آمده کم شد اینجا پوچته شونه همجا میارونه که نه ماشینا اومده روی کبیستم ایده اینجا استانبول طرف پندیک همجا موینا نه اومدیم روی کبیستم شلو یاردم خیده از نون توجیکو اینجا پوچته شونه نه ماشینا شونه چند ماشین پرسید برفت همیوز تو خاموندگه اومده استانبول الحمدلله که رزق چونه الله آورده هم کبور بسیار ایکی یعنی بسیار مردمی دلکشان اومده استان همی چیز ایده سال اومده است یاردم که ایسان